Салом дӯстони азиз, подписчикои канали Хурик 90 ва Хушсаддо. Дӯстони азиз, ана сире ки мисол дар запчастҳои тифл тез месӯзам, мо ами бо воситаи паялника паяд мекунем и қариб солаш хати бисёрш бурда истай. Ӯ контактҳое ки тез ҷудо меша, тез месӯза, ана ҳисоби слабиай. Ина мо паяд мекунем, нигоҳ кунед чӣ қадр долга мераванд, чӣ қадр мощно меша, мустаҳкам мешавад. Бисёр мисол варианти хуб ай. Агар касе ай ҳдаи паяд кунӣ бироя, инамҷа мисол паялник ай, оль ва канифол мисол кам-кам кислотаам хуш мекунен, метавонед мисол ҳамин хитон чизотона истифода барен. Ҳамин вариант беҳад хуб ай. Ма мисол хеле оригинал тайёр мекунем. Нархаш якташ мисол 20 сомон фурӯхта мешавад. Агар имконияту агар желание ки хитон надошта бошен, метавонед мо харидорӣ кунен. Ҳамин чиза бисёр чизи хуб ай да. Ҳам видео карда мепардозем дар сайто, метавонед бо диққат тамошо кунен. Бисёр каналам хуб ай. Канали Хушсаддо дуроем бародаро. Ози вай канал мисол қариб не 3000 чанда подписчик дора. Ман ҳамунҷа дам роликора партофтистам. Метавонед мисол ҷамъ дорен тарзи ҳамин дуруст чизоша даму ҷамъ мепартом. Хуб, зинда бошем бародаро. Видеоро давом метиҳем, тамошо кардан гиред.